солеҳ юсуфов сокини бознишастаи шаҳри Кӯлоб тасмим дорад аз шаҳри Душанбе тавассути таксӣ ба зодгоҳаш баргардад. ӯро хабари роҳандозӣ шудани парвози ҳавопаймоҳои мусофирбар миёни Душанбе Кӯлоб хушнуд кард, аммо мегӯяд мисли ҳазорон нафари дигар тавони сафар бо ҳавопайморо надорад. қариб 4 кас мераида. Кумуш хуба? Ухе арзон шанохи. Хо самолот дам ҷаваб 350 сумати, ко 50 сумати ад кас бера 700 сум я олик тайда. Ва чико мекунид даш? Неми хеле вози. Аксиоз чанд? Вози мисол рави гавзан 60 мебарад. Ана писас ки ба 357 кас мерад. пас аз исти 6 сола ширкати миллии Тоҷик Эйр парвозҳояшро ба Хорух, Кӯлоб, Панҷакен, Ховалинг ва Рашт оғоз кард. дар идораи фурӯши чиптаҳои ин ширкат гуфтанд идомаи парвозҳо ба шумораи мусофирон бастагӣ дорад. Хорух не оли напардем эти ҳафташи. Кӯлоб ҳама хелол буду ҳаво безеб. ҷума дорем рейс ба шанбе. агар пассажир дошта бошем мепарад. гарм 350 сомон рӯзои дарк. душанбе, чоршанбе, ҷума мепарем. Панҷакен 400 сомон. сешанбе, панҷшанбе, якшанбе. Панҷакен да кам, Панҷакен Кӯлоб кам, гарм, Ховалинг бози паридестем. Хорух, Ховалинг, гарм. талошҳои ба такрори мо барои дарёфти назари расмии ширкати Тоҷик Эйр дар мавриди парвозҳои маҳаллӣ ва муваффақияту мушкилоти онҳо бенатиҷа буданд. масъулони ширкат дар аввал номаи расмӣ талаб карданд, вале бо вуҷуди пешниҳоди нома ва тамосҳои ба такрор ҳозир нашуданд ба суолҳои озодӣ посух гӯянд. абдурақиб қодиров коршиноси соҳаи роҳу нақлиёт мегӯяд ширкати Тоҷик Эйр дар ҳоле метавонад дар масирҳои дохилӣ муваффақ ва худкифо шавад ки ҳавопаймоҳои замонавиву каммасраф ворид кунад. табист ки ин дар қадами аввал нархҳо боло ҳастанд, аммо табист ки агар фазои рақобатнок эҳё шавад, ҳавопаймоҳое ки харҷи камтар доранд дастрасӣ пайдо кунанд, ширкати Тоҷик Эйр метавонад ки ҳамин бозори хизматрасонии ҳавопаймоии маҳаллиро пурра дар ихтиёр созад. ширкати давлатии Тоҷик Эйр чанд соли охир бо мушкилоти ҷиддии молӣ рӯбарӯ аст. баъзе аз ҳавопаймоҳои Тоҷик Эйр дар фурудгоҳҳои хориҷӣ ҳабс шуданд. як таҳқиқи радиои озодӣ нишон дода буд ки Тоҷик Эйр аз идораи андоз, бонкҳо, фурудгоҳҳо ва хадамоти техникӣ зиёда аз $40 миллион қарздор шудааст. дар пайи баҳс бо SkyDrow Leasing як ҳавопаймои Тоҷик Эйрро дар фурудгоҳи Внукови Москав ҳабс карданд. мудири Тоҷик Эйр Парвиз Шодмонзода рӯзи 29 январи имсол гуфт аллакай $500,000 ба ҳисоби SkyDrow Leasing гузарониданд ва қарор аст $1.5 миллион дигарро пардохт кунанд. ба гуфтаи Шодмонзода баъди созиш бо SkyDrow Leasing онҳо ҳавопаймои худро аз фурудгоҳи Внуково оварда барои таъмир ба Узбекистон фиристоданд. бо ин ҳама рӯшан нест оё ширкат кай аз буҳрон берун меояд ва худкифо ё ҳатто бодаромад мешавад. аз эҳёи эҳтимолии парвозҳои хориҷии он ҳанӯз хабаре нест.